Амдиёрони азиз, инак мо ина дар шаҳри Бухтар ҳастем, назди шогирднон Рустам Шоев дар маркази Суман. Ба наздики мо сафар дар Москва доштем. Ина баъди сафар ҳар чоршанбе бо ҳаминҷо омадастем. Ина аз патсиентҳо, аз беморои Рустам мо бисёр миннатдорӣ шунидем, бисёр раҳматнома шунидем, ки Рустам бисёр хушрӯ кор карда хатишон. Ина мо ҳам тавсия метем, ки марҳамат кунем ба маркази Суман назди Рустам Шоев. Дастош бисёр хушрӯ рост шудагиай, мо фахр мекунем, мо оғру баланд мекунем, ки ҳамин шогирди мо пешравӣ кардастанд. Худованд бо қувватат бута, бо ай ҳунарота зиёд куна, бо зиёдтар баракатат бута. Саломат бошем. Мо ҳам аз устоди худмон миннатдорем, ки ҳамин хел устод дорем. Фахри мо, фахри Тоҷикистон, ки дар Москва рафта ин хел озмунда иштирок карда сарбаландона ифтихорнома гирифтан омадан. Барои устод якҷон ташаккур мекунем, ки моро ҳама нозикиёи тавбати сумураро омӯзон. Ирӯз мустақилона худмон кор ва фаъолияти худмонро пеш бурдастем. Устод якҷон ташаккур. Сарбаланди шумо. Ҳар шогирд монанди шогирдо шида наметавона. Мега бепир марав ки дар амони ҳарчанд сикандари замони. Баъзе шогирдои ҳастанд, ки барои сулҳ кор кунем гуфта ду приём ёд мегиранд, мегрезанд, кидат мекунанд. Ихе шогирдо то охира истодан, ина коли ҳунарра ёд гирифтанд, ина пешравӣ кардан гиранд. Худо баракатшон бута. Мо дар орзуи ҳамоям ки шогирдои мо баракат биёвад. Саломат бошед. Саломат бошед. Якҷон ташаккур. Тансият бошед. Марҳамат ба маркази тавбати Сумура, шаҳри Бухтар, кӯчаи Айнӣ, маҷмуаи Суман. Саломат.